ассалому алайкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. Инак чанд дақиқа пеш дебюти Нурулло Алиев дар ташкилоти UFC баргузор гардид ки рақиби ӯ варзигари бразилии сахт Рафэль Алвес шуд. Дар ин навор мо обзори ин муҳорибаро пешкаш шумо мекунем ва дар охир мегӯем ки дар куҷо муҳорибаи пурраро тамошо карда метонен. Барои ҳамин наворро то охир тамошо кунен. шахсоне ки аз Москва ва Московский област хоҳиши гузаштани граница дорем ва намедонем ки ба кӣ муроҷиат кунен, пас мо ба шумо одамони бабоварӣ, акай ғулом ва акай умедро тавсия медиҳем ки тӯли чанд сол мешавад онҳо дар ин соҳа кору фаъолият мекунанд. И бародаро шуморо аз Москва ва Московский област гирифта ба мошинҳои худ ба границаи Қазоқистон бурда меоранд. Мошинҳои и бародаро мошинҳои замонавӣ буда ҳамаи шароитҳоро доранд. Барои ҳамин худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда ё ин ки ба WhatsApp ин номерҳо занг занен ва граница гузашта ҳуҷҷатҳои худро хуб кунен. Ва агар ки скидка гирифтан хоҳен, пас ҳатман аз номи канали мо Паҳлавон теҷа гап занен. Якум раунд оғоз шуд. Аз оғози раунд Рафэль Алвес якум рақам кор кард ва як зарбаи сахт ба Нурулло зад. Баъди якчанд лаҳза хост ки дуюм зарбаи худро занад, аммо пеш аз зарба задан Нурулло ӯро ба замин афтонд ва то мобайни раундро идора кард. Аммо дар мобайни раунд Рафэль Алвес ба довар ишора карда гуфт ки Нурулло ангушти ӯро газид. Аз ҳамин сабаб довар муҳорибаро манъ кард ва баъдан аз Нурулло як балл кам карданд ва муҳорибаро идома доданд. Аз рӯи як балли кам карда шуда маълум набуд ки якум раундро кӣ гирифт. дуюм раунд оғоз шуд ва дарҳол Нурулло рақибро ба замин афтонд. Аммо варзигари бразилӣ гардани Нуруллоро ба усул гирифт ва хост ки ӯро буғӣ кунад. Лекин Нурулло ба довар ишора кард ки ҳамааш хуб аст ва баъд аз усули Алвес худро раҳо карда то охири раунд ӯро дар замин идора карда зарбазанӣ кард. ҳамин гуна дуюм раундро Нурулло 100% гирифт. сеюм раунд оғоз шуд. Каме дар стойка кор карда Нурулло текдаун гузаронд, аммо гардани худро ба Рафэль Алвес дод ва Алвес ӯро ба усули хеле сахт гирифт ва як лаҳзаи хеле хатарнок буд. Ва дӯстон, чӣ гуна Нурулло аз ин усул худро наҷот дод ҳайратовар аст. аҳсан. баъди аз усул раҳоӣ ёфтан, Нурулло худаш аз боло истода рақибро бо зарбаҳои сахти тоҷикӣ заданро оғоз кард ва то охири раунд ӯро лату кӯб кард. дар натиҷа Нурулло Алиев бо қарори ҳамаи доваро ғалаба ба даст оварда рекорди худро 9-0 кард. беҳтарин дебют зидди чунин рақиби сахт ва хатарнок. дӯстон, феъле ки имрӯз уқоби тоҷикӣ нишон дод, ин феъли чемпионӣ аст ва акнун ман намедонам ки дар вазни сабук ӯро кӣ манъ карда метавонад ва шумо тасаввур кунед ки ӯ ҳамагӣ 22 сола аст. табрик Нурулло Алиев, табрик дӯстон, табрик мардуми тоҷик. прогнози мо 100% дуруст баромад. муҳорибаи пурра дар телеграм канали мо Паҳлавон теҷа. ссилкаи телеграм дар описани видео. дар наворҳои навбатӣ вомехӯрем дӯстон.